Барномаи «Суҳбати рӯз». Соате наомӯхтӣ, рӯзе ақиб мондӣ, рӯзе наомӯхтӣ, як моҳ ақиб мондӣ, як моҳ наомӯхтӣ, як сол ақиб мондӣ, як сол ки наомӯхтӣ, аз дунё ақиб мондӣ. Салом, бинандагони азиз! Пешниҳоди шумост барномаи навбатии «Суҳбати рӯз». Бинандагони азиз, мавзӯи имрӯзаи барномаи «Суҳбати рӯз» унвон гирифтааст «Олимпиадаи фаннӣ муайянкунандаи дониши хонандагон». Ва дар барномаи имрӯза бо иродату садоқатмандӣ ҳузур доранд муовини директори Маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансур Қандил Саидзода. Хуш омадед. Ташаккури зиёд. Чуноне ки ба мо шумо маълум аст, дар давраи таътили тирамоҳии мактаббачагон рост омад санҷиши дониши онҳо дар даври ноҳиявӣ, яъне олимпиадаи фаннӣ дар даври ноҳиявӣ. Дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳо дар чор ноҳияи шаҳри Душанбе низ ин сабқат ҷараён гирифт. Мехостем вобаста ба ҳамин масоил суҳбат кунед. Олимпиадаи фаннӣ то кадом андоза дониши хонандагонро муайян менамояд? Даври дуюми олимпиадаи фаннии хонандагон миёни хонандагони синфи панҷу, шашу, ҳафту, ҳашт ва нӯ, 10, 11 ташкил ва баргузор гардид, ки дар ин олимпиадаи фаннӣ 1470 нафар довталаб аз муассисаҳои таълимии ноҳияи Шоҳмансур ширкат варзид аз рӯи 13 фанни таълимӣ. Яъне аз якум то панҷуми моҳи ноябр умуман хонандагон аз чанд фанни таълимӣ санҷиши дониш намуданд? Дар ин олимпиадаи мазкур аз рӯи 13 фанни таълимӣ хонандагон сабқати дониш намуданд. Соли гузашта фанҳои таълимӣ теъдодашон зиёд буд ё ин ки кам? Соли гузашта олимпиадаи даставӣ миёни хонандаҳои панҷу ҳашт сурат гирифта буд ва имсол бошад, миёни синфҳои панҷу, шашу, ҳафту, ҳашт алоҳида ва нӯҳу, 10 ва 11 сурат гирифт, ки ба олимпиадаи даври ниҳоӣ, яъне даври чоруми ҷумҳуриявӣ, синфҳои 11 ҳамчун анъана, мисли солҳои гузашта, ва синфҳои нӯҳ, 10 даставӣ ширкат меварзанд. Соли гузашта, масалан, агар олимпиадаи даставии наврасон миёни панҷу ҳашт буд, имсол алоҳида шуд: панҷу шаш алоҳида, ҳафту ҳашт алоҳида. Тағйирот ҳамин аст. Тағйироте ки, масалан, имсол ворид карда шуд ба низомномаи ба низомномаи олимпиадаи фаннӣ. Бале. Чуноне ки ба мо шумо маълум аст, дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро шурӯъ намуд ва қабули хонандагон ба мактабҳои олӣ ҳамчун донишҷӯ тариқи анамин марказ сурат мегирад. Акнун мехостем фаҳмида бошем, ки санҷиши дониши хонандагон дар марҳилаи аввал, яъне ноҳиявӣ, бо кадом усул сурат гирифт? Ҳар як фан тартиби худашро дорад. Масалан, аз фанни забон ва адабиёти тоҷик хонандагон мисли олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ва шаҳрӣ, масалан, иншо навистанд, шарҳи луғат буд, луғат донистану ва тестҳое, ки санҷиши дониши онҳоро муайян мекард. Яъне тартиби даври дуюми олимпиадаи, мисол, ноҳиявӣ мисли олимпиадаи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошад. Яъне як тартиб. Як тартиб. Вале саволнома, мисол, дар даври дуюми олимпиадаи ноҳиявӣ камтар саҳлу сабук гирифта мешавад, то ки хонандаҳо зиёд ҷалб гардад ва хонандаи боистеъдодро мо битавонем аз миёни онҳо пайдо кунем. Ташаккур, саломат бошед. Акнун мехостем аз мушоҳидаҳо суҳбат карда бошед. Сол ба сол теъдоди хонандагон зиёд мешавад дар ин гуна олимпиадаҳои фаннӣ ё ин ки кам? Таҷрибаҳо нишон дод, ки сол то сол шавқу ҳаваси хонандагон нисбати дар олимпиадаҳои фаннӣ иштирок кардан зиёд шуда истодааст ва теъдоди ғолибони, мисол, мактаббачагони пойтахт дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ сол то сол афзоиш ёфта истодааст ва ин нишондоди он аст, ки рӯз то рӯз шавқу ҳаваси хонандагон нисбати фанҳо зиёд шуда истодааст. Чанд нафар роҳхат гирифтанд ба даври шаҳрӣ, аз оне ки, масалан, зиёда аз 1000 нафар дар як ноҳия иштирок карданд? Тибқи низомномае, ки дастраси мо шуд, аз ҳар як фарди таълимӣ чор нафар иштирокчӣ ба даври шаҳрӣ роҳ меёбад. Дар маҷмӯъ 406 нафар аз ноҳияи Шоҳмансур ба даври шаҳрӣ, яъне даври сеюми олимпиадаи мактаббачагон, ки даври шаҳрӣ аст, роҳхат меёбад. Дараҷаи донишомӯзии насли наврасро шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Сатҳу сифати дониш боло рафта истодааст ё ин ки ба поён? Яке аз роҳҳои дарёфт намудани хонандаи болояқат ин гузаронидани олимпиадаҳои фаннӣ мебошад. Мушоҳида шуд, ки миқдор зиёд аст, албатта, хоҳишмандо зиёд ҳастанд, вале сифат на он қадар ҷавобгӯи мисол имрӯза ҳаст, ки инро доим сарвари миллат муҳтарам ҷаноби олӣ дар баромадҳои худ дар рӯзи дониш ва дар кушодашавии муассисаҳои таълимии типи нави ҳозири замон ишора карданд, ки имрӯз ба ин талаботи ин шароите ки мусоид ҳаст, сатҳу сифати илмии хонандагон ҷавобгӯ нест. Зеро аз ҳамун саволномае ки мо тартиб додем, бисёри хонандаҳо мисол аз 50%, ҳамун саволнома аз 50% поён ҷавобгӯ гардонанд. Бале, баъзе фанҳое ҳаст, ки хосатан фанҳои дақиқ ва масалан аз 70, аз 130% кати ҷойҳоро ишғол менамояд. Кӣ таъмин мекунад шаффофияти озмунро дар раванди баргузорӣ? Даври дуюми олимпиадаи ноҳиявиро синфҳои 11 маркази рушди назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ташкил ва баргузор намуд ва дигар синфҳоша худи маркази рушди ноҳия. Яъне шаффофияти ин олимпиадаро мо масалан дар ҳамон синфхонаҳое ки онҳо ворид гаштанд ва аз фанҳои таълимӣ олимпиадада иштирок карданд, камераҳои мушоҳидавӣ ва намояндаҳо ҳузур доштанд. Ва вақте ки мо ҳамон маводҳое ки онҳо месупориданд, мо тариқи рамзгузорӣ мекардем, то ки он нафаре ки ӯро месанҷаду мебинад, надонад ки кадом хонанда асту кадом муассиса аст. Вақте ки онҳо ҳамаша ҷамъбаст мекунанд, пешниҳод мекунанд, мо ки рамзҳоро худ гузоштагӣ ҳастем, масалан ҳамон касоне ки ҷой ишғол карданд, ӯро масалан пешниҳод мекунем ба даври сеюми олимпиадаи шаҳрӣ. Барои чӣ хонандагони синфҳои 11-ро маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе санҷиши дониш мекунанд? Низомнома чунинро талаб мекунад? Соли сеюм аст, ки маркази рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе дар муассисаҳои таълимии пойтахт, хосатан синфҳои 11-ро барои шаффофияти зиёд худи марказ масалан мавод тайёр мекунаду ин олимпиадаро мегирад, то ки хонандаҳои бо истеъдоди воқеӣ ҷалб карда шавад ва инҳоро боз дар маркази рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва инчунин марказҳои ноҳияҳое ки имрӯз фаъолият доранд, омода менамоянд ба даври ҷумҳуриявӣ. Барои довталабон рӯзи апеллятсионӣ ҷудо карда шуда? Бале, албатта, вақте ки мо ҳамаи фанҳоро, ҳамаи синфҳоро ҷамъбаст мекунем, як рӯзи апеллятсионӣ эълон мекунем, то ки биёянд бибинанд ба натиҷае ки онҳо ба даст оварданд ва кадомеше ки масалан аз натиҷаи ба даст овардаи худ норизо ҳаст, онҳо метавонанд ба унвони директори муассиса ариза нависанд, ба кори худ шинос шаванд ва дар вақте ки шинос мешаванд, дар ҳамон аризаи худ менависанд, ки дигар мо шикоят надорем, воқеият ҳамин аст. Ташаккур, саломат бошед. Он нафароне ки ба марҳилаи баъдӣ роҳхат мегиранд, дар кадом муассисаҳои таълимӣ ё ин ки марказҳои рушди истеъдодҳо ё таҳсилоти иловагӣ масалан омодагӣ мегиранд ба даври минбаъда? Нафароне ки дар даври дуюми олимпиада, яъне ноҳиявӣ, сазовори ҷойҳо мегарданд, инҳо ҳамашон роҳхат меёбанд ба даври сеюм, яъне олимпиадаи шаҳрӣ, ва омодагӣ мебинанд ин хонандаҳо дар маркази рушди истеъдодӣ назди сарраёсати маорифи Душанбе ва инчунин дар марказҳои рушди ноҳияҳо омодагӣ мебинанд баъд аз дарсҳо, то ки дар олимпиадаи даври чорум ҷумҳуриявӣ сабқат кунанд ва сазовори ҷойҳои намоён гарданд. Ташаккур. Саҳми марказҳои рушди истеъдодҳоро дар ноҳияҳо дар тайёр кардани хонандагон барои ширкат дар олимпиадаҳои фаннӣ чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Масалан, мо аз таҷрибаи маркази худ метавонем ҳарф бизанем, ки қариб як сол мешавад, ки мо фаъолият дорем. Теъдоди хонандаҳое ки дар ноҳия, ҳудуди ноҳия таҳсил мекунанд, зиёд ҷалб карда шуд ва мо бештар ба фанҳои дақиқ аҳамияти зиёдтар мебинем, зеро нисбати фанҳои дақиқ дар пойтахт шуморашон хеле кам аст. Мо мехоҳем ҳамин шумораро зиёд кунем, то ки дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ва дигар олимпиадаҳои байналмилалӣ сабқат карда сазовори ҷойҳо гардем. Масалан, маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шомансур, ки мо бештар ба фанҳои дақиқ назар мекунем, аз рӯзи таъсисёбӣ хонандаҳои мо ҳатто дар олимпиадаи шаҳрӣ, ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ ҷой гирифтанд ва ҳатто дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сабқат карда ҷойҳои намоён гирифтанд. Дуруст аст ва ҳамин гуна метавон гуфт, ки аз фанҳои гуманитарӣ аллакай омӯзгорон бевосита дар муассисаҳои таълимӣ омода мекунанд худи кӯдакону наврасонро ба чунин сабқатҳо. Ташаккур. Рост омадани ҳамин гуна олимпиадаро дар давраи таътили тирамоҳии шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Масалан, барои пур кардани фазои холигии насли наврас замина мегузорад? Бале, мо барои чӣ дар масалан муддати таътили тирамоҳӣ ин олимпиадаро мисол баргузор кардем? Зеро аввалан бар раванди таълим мисол халалдор ворид накунем ва хонандаҳо вақте ки мисол ба таътил мебураянд, онҳо ҳам фориғ набошанд ва боз мо хостем, ки дар ҳамин давраи таътил хонандаҳоро ҷалб кунем ба олимпиада ва олимпиадаи даври ноҳиявӣ, то ки онҳо битавонанд дар ин олимпиада озодона иштирок кунанд. Дуруст аст, ташаккур. Акнун мегуфтед ҳамчун як мутахассиси соҳа, ки то кадом андоза ҳамин заминаҳои ибтидоии чунин олимпиадаҳо хонандаи тоҷикро омода мекунад, пурқувват мекунад ҷиҳати ширкат дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ? Ман гумон мекунам, ки ҳамин саҳми марказҳои рушд, чӣ дар шаҳр бошад, чӣ дар ноҳия бошад, бисёр муассир аст. Зеро аз замоне ки ҳамин марказҳо мисол ташкил гардид, хонандаҳои мо тавонистанд на танҳо дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ё ки шаҳрӣ, балки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ширкат варзида, парчами давлатро боло кунанд. Масалан, як хонандаи мо соли сеюм мешавад, ки дар олимпиадаи байналмилалӣ дар Ҳиндустон Амити иштирок карда, соҳиби медали тилло ва ғолиби мутлақ эълон мешавад, ки ин боиси ифтихори мо маорифчиён мебошад. Вақте ки дар мамлакатҳои мутараққӣ олимпиада баргузор мегардад, хосатан миёни хаткунандаҳош, ҳамаи ҳамон масалан роҳбари муассисаҳои таълимӣ, мисол донишгоҳҳо, мебиёянд ба ҳамон натиҷае ки онҳо мисол супурдан, ғолиб баромадан, шинос мешаванд ва ҳар якташон бевосита бо ҳамон хонанда рӯбарӯ суҳбат мекунанд, онҳоро ҳамчун донишҷӯ қабул мекунанд. Зеро инҳо захираҳои калидӣ, мисол захираҳои ҳар як миллату давлат ин хонандаҳои боистеъдодаш мебошад. Вале мо модам ҳаст, масалан синфҳои 11-ра олимпиадаи ҷумҳурия бевосита Маркази миллии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкилу баргузору қабул мекунад. Ба он нафарое ки масалан дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ масалан ғолиб мебуранд, танҳо балл дода мешавад. Хуб мешид, ки масалан ҳамин хонандаое ки мисол ҳар як ришта аз як фане ки мисол онҳо ғолиб баромаданд, метавонем ина бевосита ино донишҷӯ кунем. Зеро зиёдаш масалан балл мегирад, мисол чӣ хеле ягон мушкилӣ мешавад, ки дар донишгоҳи дохил намешавад, мерад хориҷа. Хуб, мехостем акнун боз аз мушоҳидаҳо суҳбат карда бошед. Муваффақияти марказро инҷо гуфтед шумо, омодагии хонандагонро дар марказ қайд кардед. Акнун мехостем фаҳмида бошем, ки дар имсола олимпиадаи ноҳиявӣ маҳз дар ноҳияи Шоҳмансур, ки зиёда аз 1000 нафар иштирок карданд, чанд нафари онҳо маҳз хонандагоне буданд, ки дар маркази рушди истеъдодҳо фориғ аз дарс ба донишомӯзӣ машғуланд ва боқимонда онҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорон омодагӣ гирифтанд? Айни замон дар маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансур зиёда аз 400 нафар хонанда дар ду баст, қисми саҳар ва баъд аз обед, ба хониши иловагӣ машғул ҳастанд ва дар ин олимпиадаи даври дуюм тақрибан 220 нафар хонандае ки маҳз дар худи марказ омодагӣ мебинад, дар ин олимпиада иштирок намуд. Ва умед дорам, ки он нафарое ки мисол дар маркази рушд қариб як сол мешавад, ки омодагӣ дида истоданд ва соҳиби ҷой шаванд ва онҳо роҳхат меёбанд ба олимпиадаи даври сеюм, яъне олимпиадаи шаҳрӣ. Дуруст қайд кардед, маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Шоҳмансур навтаъсис аст ва дар солҳои минбаъда аз 400 ба 800, аз 800 ба 1400 мерасад ва зиёд хонандагонро ба донишомӯзӣ, илмомӯзӣ фаро мегирад. Ба шумо изҳори миннатдорӣ мекунем. Ташаккур, ки даъвати моро қабул кардеду омадед ба телевизиони Баҳористон. Бинандагони азиз, суҳбати имрӯзаи мо вобаста ба олимпиадаи фаннӣ дар даври ноҳиявӣ ба хотири рушди дониши хонандагон ва иттилои бештар гирифтани шумо сурат гирифт. Агар аз суҳбати мо баҳрае бардоштед, мо хурсандем. Хайр, муваффақ бошед. Барномаи суҳбати рӯз.